алгоритми иҷро намудани тазриқи даруни варидӣ. тайёр намудани бемор. ба бемор мақсади амалиётро фаҳмонида розигии ӯро гирифтан лозим аст. беморро ба кат хобонида ё шинонида ҳарду дасташро муоина кардан лозим. ба зери оринҷи бемор болиштак гузоштан лозим аст. тайёр намудани сӯзандору. дастҳоятонро пок ва безарар гардонед. муҳлати истифодабарӣ ва ҳавоногузар будани бастаи сӯзанdoruро аз назар гузаронед. бастаро кушоед. сӯзанdoruро ба зарфи тамизшуда гузоред. муҳлати истифодабарӣ, ҳавоногузар будани бастаи сӯзандору, номгӯ ва вояи доруро аз назар гузаронед. ампуларо бо пахтаи ба спирт тар карда шуда тамиз карда кушоед. ба даруни сӯзандору миқдори зарурии доруро пур кунед. ҳавои онро бароред ва сӯзандоруро ба зарфи тамизшуда гузоред. муайян намудани варидҳои дастрас. резини варидиро болотар аз оринҷ аз болои либос бандед. резин аз поён ба боло баста мешавад. аз бемор якчанд маротиба фишурдан ва кушодани мушташро хоҳиш намоед. дар ин вақт вариди ниҳоят пурро палмосида интихоб кардан лозим аст. аз бемор хоҳиш намоед, ки мушташро фишурда истад. коркарди ҷойи тазриқ. дастпӯшакҳоро пӯшед. ҷойи тазриқро бо ду пахтаи дар спирт тар карда шуда, бо пахтаи якум дар масоҳати 10 ба 10 сантиметр аз поён ба боло, бо пахтаи дуюм ҷойи тазриқро аз поён ба боло тамиз намуда то хушк шудани пӯст интизор шавед. сӯзандоруро ба дасти рост гиред. сарпӯшакро аз сӯзан гиред. гузарогии сӯзан ва мавҷуд набудани ҳаворо дар сӯзандору санҷед. сӯзандоруро дар шакли амудӣ доштан лозим аст. ҷустуҷӯи варид. 4 ангушти дасти чапро дар сатҳи қафои дасти бемор гузошта, ангушти калонро ба сатҳи пеши даст поёнтар аз ҷойи тазриқшаванда гузоред. пӯстро бо мақсади мустаҳкам кардани варид каме таранг намоед. функсияи варид. сӯзандоруро таҳти кунҷи 150 дараҷа дар ҳолати буриши сӯзан ба боло нигаронида шуда дошта, сӯзанро ба варид то 1-1.5 сантиметр дароред. бо дасти рост каме поршини сӯзандоруро ба худ кашед. агар дар дохили силиндр хун пайдо гардад, ин гувоҳи он аст, ки сӯзан дар дохили варид мебошад. ворид намудани дору. резинро аз дасти бемор кушоед ва аз бемор хоҳиш намоед, ки мушти фишурдаашро кушояд. ба поршини сӯзандору бо ангушти калони дасти рост фишор оварда доруро гузаронед. дар ин вақт ба аҳволи бемор аҳамият додан лозим аст. баъди гузарондани дору, сӯзанро бароварда, пахтаи спиртнокро бо ками фишор ба ҷойи тазриқшуда пахш намоед. ба охир расонидани амалиёт.
аз бемор хоҳиш намоед ки дасташро аз оринҷ то манъ шудани хунравӣ қатъ кунад. ба сарпӯшак даст нарасонида, онро ба сӯзан пӯшонед. сӯзанро ба даруни қуттии махсус партоед.